салому алайкум. Вақтҳои охир нисбати блогерҳо шикоят бисёр шудесай аз тарафи мардами тоҷик. Хостем ки як видеои пуштибонӣ аз ҷониби блогерҳо кунем. Мардам, шумо паспорт доред, дар пушти паспорти шумо навиштагиае ки ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҷумҳурии блогер навишта нашидагиае. Та давлат дорӣ, ҳукумат дорӣ, президент дорӣ. Ҳама президентш агар простой боша, президенти шумо супер президентай бо пешвои миллат, асосгузору фалону фалонам ки баровардагишен ки вазифаи ӯ чие ки дар ин вақти ҳасос ба мардум кӯмак накунанд. Чӣ корро иҷро мекардаям? Фақат бо дар ҳамин вақти қадар сахтӣ болои миллат бо зулм мекунанд, ай миллат сум мегиранд, ҷамъ мекунанд. Ҳамаи давлатҳо агар кӯмак кунанд шаҳрвандоша, налогура манъ кунанд, ё рафтаи хона ба хона 20 сомонӣ, 5 сомонӣ, 10 сомонӣ ҷамъ кесанд. Айда зулми сахт мешава. Ва ӯ бародароне ки ба блогерҳо шикоят мекунен, ба ҳукумат шикоят кунен. Ҳукумат дорем, ба соҳибои худтон шикоят кунен. зурӣ нисбати ҳукумат гап зад. Агар ҳамин ними баромаде ки шумо нисбати блогерҳо мекунед, қатъиян ҳукумат мекарден ку бовар дорам хеле шароит хуб мешид. Барои ин бас кунед дига, ҳамин падхалимитона шоҳам, вазирам, фалонам, ё бидгузашт дига. Мардум ба худ биёен дига, ҳамин то кая тарсончакӣ мекунен, ҳамин падхалимӣ мекунен. Я блогер бечораро тамоми намуди гапа зада метонен. Я видеои озодак бика бигӯ ки ман ҳукумат розӣ нестем, хай як шароити моро бибинен, соз кунен. Ӯ қадар метарсӣ. Тоҷикистон қариб 13 миллион доллар барои ҳамин коронавирус ай давлатҳо кӯмак гирифт. ҳамин Тоҷикистон ҳатто ай Афғонистон гуманитарин помощ, яъне кӯмаки башардӯстона гирифтагиай. Шумо як бор ҳамин ҳукумата савол метавонед ки куҷо мешава ҳамин пуло? Кира метавонед? Шумо ягон бор видео надидем ки ҳамин гуманитарин помоща ёрии башардӯстонара баранд ягон хона да бутананд сёмка кунанд, яъне видео кунанд, бигӯянд ки мо бурдем споридем. Ин пуло куҷо мешава? ҳама ҳамин ку шумо метарсен ҳукумата бигӯен. Лекин нисбати блогерҳо зонутон 3 метри дуроза, субҳаналлоҳ. Ай худо бутарсен, вақт ҳаққа мехоҳем бирасонем, ба ҷои даркорӣ бирасонем, на ин ки ба адреси блогер. Блогер қатъи шартнома бастагӣ нестай ки ман бояд тра нигоҳ бин кунам. Конститутсияро ҳуй ки бихон, омагия ки давлат барои шаҳрвандон шароити хуби зиндагӣ муҳайё мекунад. Ку шароити хубаш талаб ку. ҳуқуқи хита ки талаб накардин, амхали баъд ғуломат мекунанд, як умр мегарди дар ба дар мулкҳои ғариб кор кардаву ё парвод надоранд. Пас ба худ биёен мардуми тоҷик, бас кунед дига ин падхалимира, гап занен. Комед ки наметарсӣ, мардак вори бубро гап зан. Ақаллан ранги ма вори ба Москва гап зан ақаллан. Субҳаналлоҳ. Худованд нигаҳбонтон.